салому алейкум бародарон ва тамошобинони канали программ TG. Ман имрӯз мехоҳам як секрети нави Instagram барои шумо фаҳмонам. Хеле чи секретам нест, лекин беҳад чизи зарурӣ мебошад. Шумо метавонед ҳамаи маълумотҳое ки дар Instagram-атон ҳаст дар компютер ё телефони худ боргирӣ карда ҳифз кунед. Барои мисол, историҳое ки дар Instagram мондагӣ ҳастед аз рӯзи кушодани Instagram-атон то ба имрӯза ва суратҳое ки дар профилатон аллакай ҳастанд ё ин ки бо кӣ гап задаед, кадом контактҳо дар телефонатон ҳаст, ҳамаи чиро метавонед скачат карда гиред. Барои хотири ин чиҳо ҳамин видеоролика то охира тамошо кунед. Ман қадам ба қадам мефаҳмонам ки чӣ кор кардан даркорад барои хотири ҳамаи маълумотҳоро дар Instagram скачат карда гирифтан. Медроем ба профили Instagram. интихоби пункти меню ки дар тарафи рости болоии экран ҷойгир мебошад ва дар ин ҷо интихоби банди настройки. Пас аз интихоби банди настройки мегузарем ба қисми безопасности. Аз қисми безопасности интихоб мекунем скачивани данных, дохил кардани почтаи электронӣ. дар ин ҷо почтаи электронӣ ворид карда мешавад ки дар ҳақиқат вуҷуд дорад, яъне логин паролаш дар дасти шумо ҳаст. дар давоми 48 соат, яъне дар давоми 4 рӯз ҳамин Instagram ба таври автоматӣ силкаша дар ҳамин почта мефиристонад ки шумо метавонед дар ҳамон ҷо скачат карда гиред. баъд аз ин тугмаи запросид файла пахш мекунем. дар ин ҷо пароли ҳамин Instagram мепурсад. баъд аз ворид кардани пароли Instagram тугмаи дале гуфта дар тарафи боло ҳаст, тугмая пахш мекунем ва аллакай инҷа худаш гуфтагиа файл запрошено, яъне файли шумо аллакай равон карда шуд мегӯяд ба ҳамин почтаи электроние ки мо интихоб карда будем. дар ин почтаи электронӣ дар давоми 48 соат, яъне дар давоми 4 рӯз силкаи ҳамин силка барои скачат кардани файла мефиристонад. шумо даромада дар ҳамин почтаи электронӣ силка ва худаш аллакай скачат файл дорад. метавонед даромада скачат файла пахш кунед ва вобаста ба файлҳое ки ё ки сурат видеоҳое ки дар Instagram шумо ҳастанд мегабайти ва калону хурд мешавад. хуб, ҳамин роҳ хати силкая пахш кунед ва худаш ҷои даркорӣ мегӯяд скачат мешавад. метавонед ҳамаи файлҳои заруриятонро скачат карда гиред. агар ягон ҷои нофаҳмош бошад дар комментарии ҳамин видео нависед. хайр, то дарсҳои оянда.